Ассалому алейкум тамошобинон, созер нағзаин саломатиё хубай духтарако як нуқтаи савдора ҳозима шумода тавсия метиҳем. ҳам қаборошон хушрӯй, ҳамиқа навинкои фасон овардагиян дасти аввал беҳтарин нархокати пешниҳод мешава. Бозори Корвон тарафи Тилобо, тарафи Пажарка, нолевой дарвоза, дуюм қаторина 58-ум дукони Оиша. Рақамашонам мемону мехоҳарака дастафшикшонам духтараи марамат нависен, бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Марамат ҳозир якта ба якта ворид мегардем, пурра шумода нишон метум. Қайхшрувай духтаро я намуд материалои фасон овардагиян. Ира бинен. Ази чанд цвет дорена? Ази як 20 расветка дора фасони. Ира бинен ина арусако духтарако ина каседа дар курай метавонед нависем бо суратон мепартоян дар рав доставкатон мекунан агар ки хитон омадан натонен. Хишругиша бинен якм сорт моли Дубай. Нархш 1,5 духтарако бо арзон мешава. Ира бинен хишругиша ранги нам 2,5 я ёхи бинен хишручай. Дига цветош куҷодай? Баъд дигар цветошам нишон метиҳем духтаро боварӣ дорум маҳқултон мешава. Ҳозир то охира тамошо кунен. Ин нуқтаи савдо дар беҳад интихоб зиёдай, ҳамаша якта ба якта машмода нишон метиҳем. Иқа ёхшрӯай тамошобино и цветоша бинен иқа бо фасон будай. Ман вой ма материалои фасоне ки ҳозир мода гуфта мепурсед ина маҳрамат дар намин нуқтаи савдо дар магазини Оишада ҳастай ҳатман биёен. Ира бинен и зардаш ҳастай ҳамаш королевский бархат алманалая. Ира бинен чӣ хушрӯ ай пешку сангош аҷоиботай кори дастӣ дора ба тамошобино кори дастӣ дора. Шумо медонед ки корои дастӣ ай 2,5 боло ай леки иҷада ина 1,5. Ана инамудо чи? Инамудо. Ина 3800. Ана ёша бинен духтаро чихе фасон ё айфон будай. Ина 3800 сомон. Бо дигар цветошам ҳастай. Ҳозир то охири навора тамошо кунен иҷада аксияам ҳаст. Ҳамаша нишонтон метиҳем. Ина расветкоша диден? Ана модели айфон и расветкоша духтарако неки я намуд хушрӯ ҳамаш кори дастӣ. Арусако бо касоне ки тамошобино арусако касе меояд бо чанд материал мегира аксия доре на? Бале. Мана марҳамат биёен бо ай пеш катихчон ҳам суҳбат шавед. Ино чанд сомон? Ина 1800 сомон барзон. Ина ёшам хушрӯ духтаро 1800 сомон бо арзон меша ҳамаш вишифкаяй бом қарангош хушрӯ духтаро ира бинен хӯ. Чӣ намуд материали Дубай дар кор бошатона биёен. Ана баъд фараноза ҳозир бисёр мепурсанд. Ина фаранозои фасон доштиян. Ира диден духтаро чӣ қад цветош фасонакае. Доставка ҳама иҷо доранд. Тамошобино ина куҷое ки доставка мехоҳен доранд. И ҳама кори дастӣ будая? Аҷоиб хушрӯ. Дубай якум сор чанд сомон нархаш? Ина 7,5 сомон фараноз якум сортш духтаро. Марамат бо биёин як маротиба ай пеш хитон бибиненда боварӣ дорум маҳқултон меша. Ира бинен и цветчам хушрӯ. Ин нархое ки гуфтестем бо арзон мешава? ҳамаш скидка шидаги. Тамошобино арзон мешава бо? Бале арзон мешава. ин нархое ки мо гуфтестем духтаро бо арзонтар мешава. Марамат ҳамроҳи хичон бо нарх наво кунен. Ина беҳад хушрӯ метавонед ай пеш омада бо хитон тамошо кунен. Ина духтаро и цветча бинен иқа фасон будая. Ина пурра нишон додестем ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана марҳамат ҳамаш кори дастӣ ё бо арзон мешава духтаро 7,5 бо арзон мешава. Чӣ расветкаи дар корайтона агар наворда хушрӯ надида бошен метавонен духтарако нависеншона сурат мепартоян ба ҳазур тамошо кунен. Ина инамудош бо дизайнои навоша. Ина ё шампулай иям ҳам 7,5 7,5 бо арзон мешава. Тамошобино марамат бо биёен ай пеш тамошо кунен. Ина мучам ҳастай. Ина мучам ина цвет дора расветкои фасон дора. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯ. Ира бинен ҳамаи ҳами кори дастӣ. Бозори Корвон тарафи Пажарка якум дарвоза духтаро дуюм қатор меша. Нолевой дарвоза дуюм қатор. Ряди материалои фасон. Охирш магазин ваёи Хитои бозор аст ку материалои Хитои бозор анаму риядаи духтаро ба ҳазур пайдо карда метавонен ирияда. Ана и цветчам хушрӯ духтарако. Қавоимае цветш марҳамат ишаманаму 7,5
бо арзон мешава. Марамат чӣ ранге дар корайтона бо суратша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ана ин материалатон чанд сомиян? Ана ино 800 сомонай комбахтои новинка духтаро бо арзон меша. Қахшру будай цветошуна бу намеген духтаро. Яна мутфасонай ай пеш ҳамаи цветош ҳастай. 10-12 расветка ҳастай. Нависеншона суратоша мепартоян. Иш чанд сомай? Ям 800 сомон бо арзон мешава. Ана ва ё чи комбахто? Ёям 800 сомон комбахтои падбаланди якум сортаи тамошо бино. Марамад ина бу биёин хитон ай пеш тамошо кунен. Ё чанд сомай? 650 турецки ипеко ҳастай 650 сомон. Комбахтои амбре духтарако ина комбахти амбре бисёр мепурсанд. Марҳамат ина ҳастай бори новинка аҷоиб хушрӯ. И чанд пулай? 1700 сомонай ина комбахтои фасони амбре чанд цвет дора. Бе чихол мешава шапши? Бо чихолдоршам ҳаста. Ина мудуш бе чихол шай тамошо бино. Ина патиш баландай. Ана ҳозир байшам чихолдоршам нишон метем ҳамаи цветош ҳастай. Ҳамин нархҳое ки мо гуфтаистем ку духтаро ҳамаи ҳамин арзон мешава ба назар бигирен. Ина ино чанд сомай? Анаи арабгулошона бинен духтаро 1500 сомонай бо арзон мешава. Ина касоне ки материалои фасони арусиги пурсидеста будан ҳатман инами нуқтаи савдо биёен. Ҳам нархушон хубай, ҳам борошон вая эксклюзивни ливаёи материалои фасонай. Мана материалои хушрӯ бисёр мепурсанд. Ҳамин нуқтаи савдода омадагиай ҳатман омада тамошо кунен. Анаи шифон помбахтан ино чихол катян духтаро амбре аҷоиб хушрӯ. Нархшон чанд сомак ҷон? Инаи чихолдор шай 1700 сомон бо арзон мешава духтаро. Марҳамат ина материалои фасони Дубай дар кор бошатона ҳатман магазини оиша биёен. Ё ки нависенша сурат мепартоя. Инаи чӣ материалай? Фаранос қахшрӯ будае гирбишини фаранос сангчои зинда дурае. Чанд пулай? Ина 1000 сомон бо арзон мешава духтарако. чандта цветош ҳастай. Ана иё чанд пулай? Инаи материало ана хеле материало ҳастай. Ино 800 сомонай тамошо бино. Марҳамат дизайни нав беҳад хушрӯ. Диден? аҷоиб фасонай чандта расветка дора. Чӣ хеле гуфтум наворода агар хушрӯ надида бошем бо нависен хичон сурат мепартоян тамошо кунен. Ана ин материалошон бо фасон сезони ино омад. Ино чанд пулянки ҷон? 900 сомон бо арзон меша. Ана ваяш арганза. Арганза чанд сомай? Арганза 900 бо арзон меша. Ина комбахтиё боша 900 сомия ҳамаш. То ана миҷара 900 сомон будай цветоша бинен чӣ хушрӯ. Ина расветкош да гап нест. Беҳад светакош фасон духтарако. Марҳамат ина дар кор боша нависен. Ана азами вайш сар кардаги сирениби 1700 сомон то куҷора? ана ино 1700 сомонай тамошо бино бо арзон мешава. Ина инош 1200 сомонай бо арзон мешава. хушрӯай цветош таку вообще бо гап нест. қад цветош хушрӯ будай. Як бурак биёин духтаракои пеш тамошо куненда маҳқултон меша. Ина намудо бо ҳаста. ё чанд пулан? 1100 сомон бо арзон меша. материалш чайра? арганза материалш духтаро. ина дубайски материалои фасон. Ана баъд иҷада бо ҳастай дигар намуди вишивка доро. Ина хе сетка доро. Ана бораи новинка чанд пулай? 1700 сомон бо арзон мешава. аксияи калон рафтестай духтаро. Имҷа ҳамаш 1700 сомая? То анами гулора ҳамаш 1700 сомон оригинал вишивка дор. Ана баъд 900 сомоншонам бинен духтаро лолача. 900 сомоншам хушрӯ аҷоиб. иношам арзон мешада? бале ино ҳамаш тамошо бино. шумо нависеншона бо арзон мекунан. иёш чандай? 1200 ана ино 1200 сом бо арзон меша. 1500 будай ҳозир 1200 шидагай озӣ бо арзон мекунан тона. И чанд сом? Ана 800 сомошам фасонча будай пеш биненда.
Мана ине модель аст. И чам план? Якни буд 1200 сомон шуд бо арзон мешавад. ҳар якни мазура 1200 сомон шуд бо арзонтар мешавад духтарако. Марҳамат. 900 сомон мешавад арзон мешавад. 900 сомон бо арзон мешавад. Анаи ва ё чандай? Қайё хушрувае. Сеткаҳои ибрноя. Ино якни мазура. Якни мазур бо арзон мешавад. И инам хеле ай кори дастии ҳамаш диден духтарако. Ман модели вайша нишон додагӣ будам тона. Яке и ҳамаш кори дастӣ дора. Марамат биёен бо ай пеш бинед. Ино чанд сомон? Ино 800 сомон бо арзон мешавад. 800 сомон бо арзон мешавад. Айна ист вай чи? Амбрео 850 сомон якум сорча. Ана ба амбре душтиан 850 сомон якум сорташ духтаро. Марамат ина цветои хушрӯ дора. Амбреои бархат Дубай. بنویسین شونا معلوماتی بیشتر با می توانند که از خودشون پیدا کنین. هم ماتریال بسیار ایجاده انتخابش عالی تماشا بینا در حقیقت هم انتخابی زیبا دارن. شما نویسین با صورت میپرتوین به حضور انتخاب کنین در رو دستافکا میکنن. بسیاریا می نویسن که ماتریال های مثال عروسانه نشان تید نه مرحمت عروسکا ده دخترکا ده خطون ده برای توی هم منمودش هسته. بعد акция калон рафтеста духтарако ин материалро арзон карда нигоҳ кунен. Ҳамё 800-900 сомон буд присанга якум сортошай. Ҳозир 550 сомон шудагай. Ҳам қатветош хушрува як буракай пеш биёин духтаро ё нависен мебаран биненда 550 сомон шид. Ина намудош боша шифон помбахтои оригинал якним азор буд 1000 сом шида. Ана иноша якним азор буд 1000 сомон шид. Бо савдо меша духтаро нависен шуна. Ина органзои оригинал چند تا цвет дора. Иш 1200 сомон шудагай якним азор буд 1200 сомон шудагай бо арзон мешава. Мана иношам ҳам хела? Иношам ҳам хел 1200 иям 1200 сомон. Ана ино 1000 сомона бо арзон мешавад. Ана ино 550 сомон. Ина касе ки комбахгир буд комбахтои фасон 550 сомон. И тараф чанд сомон акиҷон? Ина 1300 бо арзон меша. Ина 1300 бо арзон меша. Иношам? Ина 1300 бо арзон. خلاص انتخابی خیلی زیاد نرخی به حد خوب و دسترس در دکانی آیشه بازاری کاروان طرفی پژارکا نولیوی دروازه دویم قطار ریادی خطای بازار میشه و مرحمت بیاین ای پیش یک بار تماشا کنن و میدونین دخترو ایجاد بسیار ماتریال ها اکسکلوزیو نیان از حسابی که مثال در رو پدلکش نبرویا گفته بسیار ماتریال ها را ایجاد چی کردگی نیستن برآوردگی نیستن مانیکن نیست شما نویسین خودشون صورت میپرتوین با حضور تماشا کنن این دخترکایی که اکسکلوزیو نی ماتریال های فسون میپرسن این همین نقطه سودا ده همه نموچه همه مدلش پیدا کردن میتوانن مرحمت بیاین